кароне надорад биёбони мо, қароре надорад дилу ҷони мо. ҷаҳон дар ҷаҳон нақшу сурат гирифт, кадом аст зин нақшҳо они мо. дуруд дӯстони азиз, субҳи ҳар яки шумо бахайр бошад. имрӯз як гурӯҳ ҳунармандони театри Аҳорон ба номи устод Муҳаммадҷон Қосимов ба Қазоқистон сафар доранд ва ногуфта намонад дар ин сафар, дар ин ҷамъомад 10 давлати рӯи дунё иштирок мекунанд ва Тоҷикистон яке аз он давлатҳост. моро ҳамроҳӣ кунед. Тоҷикистон ба пеш. На красоту, на именно вот этого кислорода, вот этого воздуха. Нигде нету во всем мире. Сейчас вы поедете в Казахстан, через Узбекистан, сравните воздух и вот это вот новизну, широту проспектов. Вы потом опять влюбитесь повторно в свой город. Я до свой город любила всю жизнь, но когда я поехала по всему миру, я влюбилась в 10 раз больше в свой Душанбе.